салом дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Маҳмад Амин Назруллоев ва имрӯз дарси ҳафтум аст. Дарс дар мавзӯи барг. Барг ин узви вегетативии растанӣ буда, чунин вазифаҳоро иҷро мекунад. Вазифаи якуми фотосинтез, вазифаи дуюм мубодилаи газҳо ва вазифаи сеюм чи транспиратсия, яъне ки об бухоркунӣ. Барг бо ҳамроҳии появу навда узвҳои рӯизаминии растаниро чикор мекунад? Ташкил мекунад. сохти барг. Барг аз қисмҳои зерин иборат аст: аз думча, пешбарга ва паҳнаки барг. Дар ин ҷо омадааст сохти барг, расми сохти барг. Ин асоси барг, пешбаргаҳо, инҷа дар думчаи барг омадагие, дар инҷа паҳнаки барг ва дар инҷа бошаш рагҳои барг. Ва се қисми асосӣ дора гуфтем: ин думча, пешбарга ва чи паҳнаки барг. Баргҳо вобаста аз доштан ё надоштани думча ду хел мешаванд. Мешаванд баргҳои думчадор ва баргҳои чи нишаста. Дар ин ҷо омадааст баргҳои думчадор, ки бо думча ба чи ба поя мечаспад, ва баргҳои бедумча думча надоранд ва ҳамин тавр ба чӣ мечаспанд? Ба поя. Ба баргҳои думчадор дохил мешаванд баргҳои себ, олу, заранг, чинор, чормағз, зардолу ва ғайраҳо. Ба баргҳои нишаста дохил мешаванд баргҳои гандум, сабр ёки алои зағир ва коснӣ. Аз рӯи шакли зоҳирияшон баргҳо мешаванд гирди шакл, сӯзанмонанд ва байзавӣ, ёне ки тухмшакл. Дар ин расм омадааст, ки намудҳои гуногуни барг вобаста аз сохти зоҳирияшон мавҷуд аст. Аз рӯи канори паҳнаки барг мешаванд дандоншакл, мисол дар себ дида мешавад, мешаванд сӯзанмонанд, мешавад арашакл. Ин вобаста аз сохти паҳнаки баргшон. Баргҳо чунин мешаванд. Аз рӯи миқдори паҳнаки барг, яъне ки баргҳо вобаста аз рӯи миқдори паҳнаки барг ду хел мешаванд: баргҳои сода ва баргҳои чи мураккаб. Агар дар думча як паҳнаки барг дида шавад, ира мегӯянд барги чи сода. Агар ки дар як думча бисёр баргҳо дида шавад, ира мегӯянд чи? Барги чи мураккаб. Баргҳои мураккаб. Мисол дар расм омода шудааст. Ина думча ва як паҳнаки барг дорад. Ира мегӯянд чи? Барги сода. Думча ва як паҳнаки барг дорад. Ира мегӯянд барги сода. Агар думча бошад ва чандта паҳнаки барг доштагӣ бошад, ира мегӯянд баргҳои чи? Баргҳои мураккаб. Баргҳои сода дида мешавад дар зардолу, фарк ва сафеддор. Баргҳои мураккаб бошад дар тамашк ёки малина, дар шаҳтути заминӣ ва ақоқиҳои зард. Рагронии баргҳо. Се намуди рагронии баргҳо мавҷуд аст. Дар расм нигаҳ кунед. Аввал рагронӣ гуфта чира мегӯянд? Ин рагҳое ки дар барг дида мешавад, сохти ҳаваё. Якум намуди рагронии мутавозӣ, мана дар расм, ёки параллелӣ мегӯянд. Баррусӣ параллелӣ мегӯянд жилкавания. Рагронии мутавозӣ дар кадом намуди растаниҳо дида мешавад? Бештар дар растаниҳои чи якпалагӣ. Мисол дар гандум, ҷавдор, ҷав, ҷуворимакка, пиёз ва ғайраҳо дида мешавад. Дуюм намуди рагронӣ
параллелни гуфта чира меган? Вақт хати параллел гуфта ду хатира меган ки ҳамдигарро намебурад. Агар мо ҳамира нигоҳ кунем, рагҳо дамҷи чӣ рафтаган? Параллелни рафтаган. Яъне ки рагҳо ҳамдигарро намебурад. Рагҳо ҳамдигарро намебурад. Дуюм намуди рагронӣ и рагронии чӣ? Камоншакл. Рагронии камоншакл ба забони русӣ мешавад дуговое. Ранги камон, ранги дуговори ҳастад. Ай мутавозӣ параллелӣ мешавад. Параллелӣ. Камоншакл инера меган, нигоҳ кунед, рагҳош ранги камон рафтаган. Камон нехеле чӣ дорад, нехеле камон меган. Ин меган чӣ? Камоншакл. Рагронии камоншакл. Рагронии камоншакл низ дар баргҳои зулф, гули барфак, ливондар ва аспидисра дида мешавад. Рагронии камоншакл ба растаниҳои чӣ? Ба растаниҳои якпала вобастагӣ дорад. То есть ду намуди рагронии, рагронии мутавозӣ ва рагронии камоншакл ба растаниҳои чӣ? Ба растаниҳои якпала алоқамандӣ дорад. Рагронии туршакл бошад ба растаниҳои чӣ? Дупала. Ба растаниҳои дупала. Но есть особенности, гуфти русо, особенность фарқиятшон ҳастай. Фарқият ҳастай. Мисол мегирем, растании зулф ки дупалагия, яъне ки рагрониш рагбандиш камоншакл аст. Ва барги чашми зоғ растании якпала аст, не ки сохти рагрониш туршакл. Рагронии туршакл ба забони русӣ мегӯянд сетчатое жилкование. Сетчатое жилкование и бисёртар дар чӣ? Растаниҳои дупала дида мешавад. Растаниҳои дупала и якпала, ирам якпала. Но особенностьош ҳаста, ира шумо бояд чӣ кунед? Аз зиёд кунед. Ира бояд шумо аз зиёд кунед. И рагронии баргҳо аст. сохти ҳуҷайравии паҳнаки барг. Яъне ки мо паҳнаки баргро мегирем ва я мебарем. Ин паҳнаки барг боша агар, ҳамира мо мебарем ва ай паран нигоҳ мекунем ки аз кадом қисмҳо иборат аст. Инҷа нишон додагӣ аст. қисми якум бошад, и чӣ аст? Пӯст. Инҷа нишон додагӣ. қисми дуюм бошад, ин мағзи барг аст. Чӣ? Мағзи барг. баъд аз кадом қисм иборат аст? Аз масомаҳо ва рагҳо. Ва чӣ? Рагҳо. ва аз рагҳо иборат аст. Мегзарем якум. Пӯст. Ин бофтаи чӣ аст? Бофтаи рӯйпӯшкунанда. Аз бофтаи рӯйпӯшкунанда иборат аст. Пӯст аз ҳуҷайраҳои тунук ва шаффоф. Ҳуҷайраҳои чӣ? Тунук ва шаффоф пӯшида шудааст. Ранг надорад. ҳуҷайраҳои пӯст ранг надорад. Шаффофанд, тунуканд, ранг надорад. ва вазифаи ҳуҷайраҳои пӯст баргро аз хушкшавӣ ва осебинӣ муҳофизат кардан аст. Яъне ки пӯст аз чӣ иборат аст? Пӯст иборат аст аз ҳуҷайраҳои тунуки шаффоф, беранг. Вазифаашон муҳофизатӣ аст. Муҳофизат аз чӣ? Аз хушкшавӣ ва осебинӣ. Ва пӯст аз бофтаи рӯйпӯшкунанда иборат аст. Аз бофтаи чӣ? Рӯйпӯшкунанда. Дигар намуди ҳуҷайраҳои ҳамшафат меганаш. ҳуҷайраҳои ҳамшафат и дар байни ҳуҷайраҳои пӯст ҷойгир шудаанд. ин нишон метем озӣ. Дар байни ҳуҷайраҳои пӯст ҷойгир шудаанд. ин ҳуҷайраҳои пӯстанд. Байни ёда, байни ҳуҷайраҳои пӯста чӣ? Ҳуҷайраҳои ҳамшафат ҷойгир шудагианд.
ира меган замыкающие клетки ба забони русӣ, замыкающие клетки меган. ва ҳамин ҳуҷайраҳои ҳамшафат, ҳуҷайраҳои ҳамшафат чӣ доранд? Дар ситоплазмашон пластидҳо доранд, хлоропласт доранд ва именно благодаря ҳамин ҳуҷайраҳо, именно пигменте ки доранд ҳамин хлорофилл, ранги барг чӣ аст? Сабз астанд. Агар савол ки барои чӣ ранги барг сабзай, ҷавоб ин аст ки барое ки дар таркиби ҳуҷайраҳои барг пигменти хлорофилл ҷойгир аст, ки ба ранги сабзро медиҳад. яъне ки ранги сабзи барг аз доштани пигменти хлорофилл аз доштани пигменти хлорофилл вобастагӣ дорад. дальше мерем. ҳуҷайраҳои ҳамшафат бо ҳуҷайраҳои пӯст ҷойгир шудагиянд ва байни ҳамин ҳуҷайраҳо инам хеле пространство ҳастай, роғ мешавад ба забони тоҷикӣ, роғ ҳастай. ин роғ кадом вазифаро иҷро мекунад? Ин роғ ира ба забони дигар ира мегӯянд массома меганаш. Чӣ меганаш? Массома. тавассути ин массома даруни барг оксиген, ҳаво чӣ кор мекунад? Дохил мешавад ва аз даруни барг бошад чӣ? Аз даруни барг об берун мебиёяд, яъне ки транспиратсия мешавад. Савол тиям ки об тавассути чӣ берун мебирояд? Барг оба бухор мекунад, яъне ки транспиратсия мекунад. Савол тиям ки барои чӣ, ба кадом благодаря чиму, короче, барои чӣ об берун мебирояд? Барое ки чӣ дора? Массома дора. ё ки савол тиям ки об тавассути кадом қисми барг ба берун хориҷ мешавад? Тавассути чӣ? Массомаҳо. Фаҳмо? Яъне ки ин буд дар бораи устишни аппарат, яъне ки массомаҳое ки дар пӯст ҷойгир аст. Инаҷа ба забони тоҷикӣ шуд, ба забони русиш. Яъне ки инам хеле аппарата соз мекунанд ҳуҷайраҳои ҳамшафат ва ҳуҷайраҳои чӣ? Пӯст. ин дар бораи массома гуфтагӣ. массома гуфтем ки тавассути массома оксиген ва ҳаво дохил мешавад даруни барг ва об берун мебиёяд. чанд қадаре ки миқдори массома зиёд бошад, ҳамон қадар об зиёд хориҷ мешавад. чанд қадаре ки массома миқдораш кам бошад, ҳамон қадар чӣ? Кам об хориҷ мешавад. Агар даҳони массома кушода бошад, об зиёд хориҷ мешавад. Агар даҳони массома маҳкам бошад, об кам хориҷ мешавад. ира даётон бигиред. Дигар қисми барг ин мағзи барг аст. Мағзи барг ки аз ду қисм иборат аст. Мағзи барг аз чанд қисм? Аз ду қисм иборат аст. қисми якумаш ина қабати ҳуҷайраҳои сутунмонанд. Агар мо ҳамира хушро нигоҳ кунем, ҳуҷайраҳо ранги сутун истодагиянд. Ба забони русӣ столбчатӣ меганаш. Ранги сутун истодагиянд. Ва қисми дуюм қисмаш қабати ҳуҷайраҳои чӣ? Мудаввар. Инаҷа қисми дуюмша иҷажда ҳуҷайраҳои чӣ истодагиянд? Мудаввар. ҳуҷайраҳои мудаввар истодагиянд. чӣ хеле ки мебинед дар мағзи барг, дар ҳуҷайраҳои мағзи барг пигментҳои чӣ? Сабз ҷойгир шудагиай. Пигментҳои сабз ин чӣ? Хлоропластае ки дар таркибшон чӣ доранд? Хлорофилл доранд. Ва дар ин ҳуҷайраҳо чӣ мегузаранд? Фотосинтез. Раванди чӣ мегузаранд? Фотосинтез. Раванди чӣ мегузаранд? Раванди фотосинтез мегузаранд. дар ин ҳуҷайраҳо раванди фотосинтез мегузаранд. раванди фотосинтез мегузаранд. Дальше раванди фотосинтез мегузаранд ва
ҳуҷайраҳои мудаввар, ҳуҷайраҳои ин қабат чиро ҳосил мекунанд? хлоропластҳои қисмати ҳуҷайраҳои сутунмонанд зиёд аст. Яъне ки хлоропласт дар ин қисми сутунчамонандаш чӣ ҳастай? Иҷода хлоропласт зиёд аст. Ва дар қисми ҳуҷайраҳои мудаввар хлоропласт чӣ камтар аст. Хлоропласт камтар аст. ҳуҷайраҳои бофтаи инаи ҳуҷайраҳо бофтаи исфанҷиро ташкил мекунанд. ҳуҷайраҳои инаи қисм бофтаи чиро? Бофтаи исфанҷиро ташкил мекунанд. фазои байни ҳуҷайраҳои бофтаи исфанҷшаклро ҷавфи байниҳуҷайравӣ меноманд. Ҷавфи байниҳуҷайравӣ аз ҳаво пур аст. Ина ҷавфи байниҳуҷайравиро дар расм нишондагӣ ҳастай. Ина ҳастай. Ҷавфи байниҳуҷайравӣ ки дар ҷо чӣ ҷойгир аст? Ҳаво аст. Дар ҷо ҷойгир аст чӣ? Ҳаво. ҳаво ҷойгир аст. Так, дальше меравем. Рагҳо се намуди раг ҳастанд дар даруни барг. Се намуди раг ҳастанд. Якумаш худи раг, дуюмаш найчаҳои элакшакл ва лиф. Тавассути раг об ва моддаҳои чӣ? Маъданӣ ҳаракат мекунанд. Тавассути найчаҳои элакшакл бошад моддаҳои органикӣ ҳаракат мекунанд. Фарқияти найчаҳои элакшакл аз раг дар он аст, ки рагҳо аз ҳуҷайраҳои чӣ? Мурдашуда ташкил ёфтаанд. Аз ҳуҷайраҳои чӣ? Мурдашуда. Аммо найчаҳои элакшакл бошад чӣ? Аз ҳуҷайраҳои чӣ? Дарози зинда. Аз ҳуҷайраҳои чӣ? Дарози зинда ҳосил шудагӣ. Тавассути рагҳо об ва моддаҳои маъданӣ ҳаракат мекунад ва тавассути найчаҳои элакшакл бошад чӣ? Моддаҳои органикӣ. Дар расм ина нишон дода шудааст. Рагҳо найчаҳои элакшакл ситавидни трубка мешавад ва чӣ? Лиф. Вазифаи лиф чист? Вазифаи лиф ба барг мустаҳкамӣ ё устувориро чӣ кор мекунад? Мебахшад. Яъне ки барг мустаҳкамиш ва устувориш аз ҳисоби чист? Аз ҳисоби лиф аст. Фаҳмидед? Ин буд расме ки сохти барга мефаҳмондак. Фотосинтез дар баргҳо ҳосил шудани оҳар. Фотосинтез чист? Фотосинтез аз калимаи юнонӣ гирифта шудааст. Маънои фотос равшанӣ ва синтез чӣ? Пайвастагӣ ҳосил мекунан мебошад. Яъне ки дар натиҷаи фотосинтез пайвастагии органикӣ ҳосил мешавад. Пайвастагии чӣ ҳосил мешавад? Органикӣ. Кадом пайвастагӣ ҳосил мешавад? Оҳар, қанд, глюкоза ҳосил мешавад. Дар куҷо ҳосил мешавад? Дар пластидҳои чӣ? Ранги сабз дошта. Яъне ки дар хлоропластҳо ҳосил мешавад. Савол медиҳад, ки дар натиҷаи фотосинтез чӣ ҳосил мешавад? Дар натиҷаи фотосинтез глюкоза ҳосил мешавад. Дар куҷо ҳосил мешавад? Раванди фотосинтез дар куҷо мегузарад? Дар хлоропластҳои барг. Дар хлоропластҳо мегузарад. Дальше бошад бо иштироки чӣ мегузарад? Бо иштироки CO2. Бо иштироки чӣ? Бо иштироки CO2, об, нури рӯшноӣ ва дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Глюкоза ҳосил мешавад ва оксиген чӣ кор мекунад? Хориҷ мешавад. Ин аст формулаи чӣ? Фотосинтез. Фотосинтез яъне ки аз диоксиди карбон ва об таҳти таъсири нури рӯшноӣ ҳосил шудани чӣ? Моддаи органикӣ, яъне қанд ва хориҷ шудани чӣ? Оксиген мебошад.
савол аввал дар барг чӣ ҳосил мешавад? Дар барг аввал қанд ҳосил мешавад. Аввал чӣ ҳосил мешавад? Қанд, яъне глюкоза ҳосил мешавад ва баъд и ба крахмал табдил меёбад. Ба чӣ? Ба крахмале ки оҳар табдил меёбад. фаҳмо? Баъд ҳамин крахмал ба тавассути крахмал захира мешавад. Крахмал дар об ҳал намешавад. Крахмал бо абрадна глюкоза мешавад ва ба дигар қисмот чӣ кор мекунад? Транспорт мешавад. яъне ки дар ёдтон бигиред ки фотосинтез и раванди ҳосилшавии моддаи органикӣ аз ғайриорганикӣ. раванди ҳосилшавии глюкоза аз чӣ? Аз диоксиди карбон ва об таҳти таъсири рӯшноӣ. Дар раванди фотосинтез чӣ ҳосил мешавад? Оксиген ҳосил мешавад. Фотосинтез дар куҷо мегзарад? Дар хлоропластҳо мегзарад. дар ёдтон гирифтем? глюкоза ба чӣ табдил меёбад? Ба крахмал, ба оҳар табдил меёбад. крахмал дар об ҳал мешавад? Не, дар об ҳал намешавад. глюкоза ҳал мешавад? Бале, ҳал мешавад. ина дар ёдтон бигирем. дар ин схема омадагӣ схемаи чӣ? Ҳосилшавии чӣ? Схемаи фотосинтез. Тавассути реша растании об аз замин мегирад. диоксиди карбона аз ҳаво мегирад, аз атмосфера мегирад ва нури рӯшноиро аз чӣ? Аз офтоб мегирад ва дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Дар натиҷа ҳосил мешавад глюкоза, қанд ва оксиген чӣ кор мекунад? Хориҷ мешавад. Ва оксиген чӣ кор мекунад? Хориҷ мешавад. ва оксиген хориҷ мешавад. дигар опыте ки нишон медиҳад моро, ин расм оз мефаҳмонам. ин расм чиро нишон медиҳад? Ин расм нишон медиҳад ки фотосинтез именно дар ҷое ки рӯшноӣ ҳаст, дар ҳамуҷа мегзарад. Мисол мегирем, мо як растаниро ки дар худаш уже дора крахмал дорад, глюкоза дорад. ҳамин растаниро мегирем, дар ягон хонаи торик мемонем. Дар ягон хонаи чӣ мемонем? Торик мемонем. дар хонаи торик ки мондем, захираи ҳамин глюкоза ҳамин чӣ? Расход мешавад, яъне ки глюкозаш нол мешавад. баъд як барга мегирем, дар танаи ҳамун барг як пластинкаро мечаспонем ки ранги сиёҳ дошта бошад. Крахмал менависем. баъд бошад дар болои ҳамин ёд мерезем, дар болои ҳамин барг ёд мерезем. ранги барг дигаргун мешавад, яъне ки фиолетовӣ мешавад. ин чӣ маъно дорад? Фиолетовӣ шуданаш маънои ҳамеро дорад ки дар таркиби барг уже чӣ ҳастай? Крахмал ҳастай уже. саволи дигар, крахмал дар ҳама ҷояш ҳосил шудак? Не, дар ҳамон ҷояш ки нури рӯшноӣ афтод. ина инҷоро бинед, нури рӯшноӣ афтодагӣ нест, барои зард истодагиай. Маъноиро дорад ки дар инҷа чӣ? Крахмал нестай. аз ҷояш ки мисол кабуд шудагиай, нури рӯшноӣ расидагиай, дар оҳа оҳар, яъне ки крахмал, глюкоза ҳосил шудагиай. ин таҷриба нишон медиҳад ки фотосинтез бо иштироки рӯшноӣ мегзарад. агар рӯшноӣ набошад, чӣ? Фотосинтез намегзарад. дигар расм ва дигар дар мурди чӣ? дар рӯшноӣ гази карбонатро фурӯ бурдани чӣ? Оксигена мо ҷоз доказат мекунем. яъне ёкунед, дар равшанӣ вақте ки мо ягон гла мегирем, дар дарини банка мемонем ва болоша маҳкам мекунем. алова медорем, месӯза алов. Барои чӣ? Барое ки якмуш ки рӯшноӣ мезана. дар иҷа чӣ ҳосил мешавад? Оксиген ҳосил мешавад. дар натиҷаи фотосинтез чӣ ҳосил мешавад? Оксиген ҳосил мешавад. ҳамин оксиген чӣ? Сӯхтана поддерживать мекунад, яъне ки ҷое ки оксиген бошад, ҳамонҷа чӣ? Сӯзиш ба амал меомад. агар мо гула дар торикӣ бимонем, дар ҷа фотосинтез рух намедиҳад ва одда чӣ? Хориҷ намешавад, яъне ки оксиген хориҷ намешавад. барои ин чӣ? Алов мемарад, яъне ки оксиген надорад, алов мемарад. ин опыт нишон медиҳад ки
дар натиҷаи фотосинтез оксиген хориҷ мешавад ва фотосинтез дар рӯшнӣ мегзарад. ё ки не опити дигарашро нигоҳ мекунед, чилбанди обиро гирифтагӣ, дар об мондагиян, баъд дар болоша пробирка мондагиян, чилбанди обӣ CO2 дар об ҳазшуда мегира, об ҳазшуда мегира, дар натиҷа қанд ҳосил мекуна, глюкоза ҳосил мекуна ва оксиген ҳосил мекуна. Ҳамин оксиген дар натиҷа ҷамъ мешавад. Баъд пробиркаро мо то метиҳем дар дараш гугир намемонем, алов дард мегирад. Маъноеро дорад ки дар намин нуки ҳаминҷа чӣ ҷамъ шудагие? Оксиген ҷамъ шудагие. И буд якум қисми барг. Мавзӯъ хеле калон аст. Бод дальше дертарак мефаҳмонам қисми дуюмшо. Подписаться кунед, лайк монед ва қисми дуюмшо интизор бошед.